Ассалому алайкум, бародари азиз, ҳама кас шумо канали Таҷик Филм HD. Шеъри нач хеле бинед, ин парои старти бозиро партем, нарх билет 150 рубл. 1000 раҳмат барои дастгиритон ки қадар дастгирӣ кардесен. Билет ҳаста, бисёри дар WhatsApp менависен, ака билет аст, ака билет аст. Билет ҳаста, бародаро, ин номери WhatsApp билет 150 рубл. Кадом билет гирем, марҳамат. 108 дона приз, 4 та мошин, 30 та конвейер 300 сума, 20 та 200 сума, 50 та 150 сума. Кадом ҳама билети бисёр мехаред, як хашбек подарка, бародари азиз. Хоҳиш мекунам, фақат дастгирӣ кунед. Иншоалло ки ами моҳ бозиро мегзаронем. Аллоҳ нигаҳбонтон. Видео Афонди ҳайвони ту чӣ ёқи? Инро доред. Лаббай, бонуҷон. Албатта, ҷонам, албатта, ҳозир меоям, ҳозир меоям. Маро гӯш кунед. Ҳозир маро ба назди хонаи бону бурда, ин аблаҳро ба анборхона баред. Худам шахсан ба сараш мепаронам ин хоини хархоидаро. Акай калон, ака, як чизи муҳимро бугӯм. Мана бахшетон, ака. Туро ман ба назди Суқрот мефиристам, харбача. Ака, Суқрот дар инҷо чӣ дахл дорад? Ман ай рангу рӯи Суқрот безорум, ҳамира фаҳмоне. Як мардаки риштафед, афташ хунук, чашмаш бастагӣ, хича ранги пиратский карибский море карда. Суқрота парондан ку, ҳамро мега ака канон. Чӣ? Парондану? Бешӯхӣ Суқрота парондан? Ё худоё, бисёр хабари хуш. Касе Суқрота паронда, парвардигор ҳафтпушташа раҳмат кунад. Ман бирам ҳамин хабари хуша ба бародари азизум Домлозиё бирасонам. Хай. Ака канон, иҷозат, ман бирам мегӯм. Шавкат, ба мошин ши. Ака, ман худам ба сомон таксӣ мерам. Раҳмати калон. Савор шав. Канони девона аз рости одами маро мекушад. Ака, сағираю ме, додари Домлузиём, ака. Мисле ки сарам бебало буд. Боз ту аз куҷо баромадӣ? Э, бесте, ям маслиҳат кунем охи. Эй, чӣ? Руд ранги тай калуд шидай? Чара гуфтестай? Маро мегӯӣ? Бо хта ранги вампир мекунӣ? Мара гуфтестай. Якдам пас анам белчаи тезаку дар як ҷод мезанам, майда майда мекунам. Ба иқавқат танаи ма дард намекунад. Дард мекунад. Аз барои худо мо чаро инро мерасем? Чаро ба ин даст мерасонем? Бе ин ҳам акай Канон омада мағзи сари инро фош медиҳад. Мо чаро инро мерасем охир? Рост, бале, бале, бале. Гӯш кунед, бародаро, як маслиҳат мекунем. Шумо маро раҳо кунед, ман ба шумо макони хазинаро мегӯм. Хазина? Чӣ мегӯӣ? Кадом хазина? Хазинаи Бизанс. Аз ин мамлакат чӣ мебарояд? Хазинаи Бизанс. Хабар надоштааст ин. Бале, хабар надоштааст. Хабар надоштааст. Чӣ шуд? Чаро механдӣ? Барои чӣ механдӣ? Чӣ механдӣ? Чӣ механдӣ? Э, ошно, ба фикрам ту хабар надорӣ, а? Оҳ, он хазинаи мегуфтагии туро кайҳо боз домулои девона ёфта хӯрда истодааст. Домулои девона ёфташ? Шайтони ҳайвонсифат! Охи ӯ хазинаро бояд ки ман меёфтум, ай? Хазинаи ма буд, мефаҳмӣ? Лаънатӣ! Ҳоли бе ман чӣ корш мекунам? Бародаро, як бор мардак шавед, ҳамин мара ҷавоб битен, ман бирам ҳамонро мекушам, меём. Охи ҷавобам битен, намефаҳме гапа. Як чӣ мегӯ? Чӣ мегӯй? Як бор афти хунук та нигоҳ кун, ту хазина дорӣ, надорӣ, фарқш чӣ? Камтар пас мерай ӯ дунё қати хазина. Чӣ будӣ? Аҳа, ба фикрам Азроил алайҳиссалом ба зиёрати Шавкат бародарамон омадааст. Рав, ин чи аст, рав? Ту чӣ ин қадар тарсида истодаӣ? Ту ин ҷо исто, ҳозир расида меоям. Э, ба ӯ бугӯ ки камтар дертар бия, ҳозир орзу ҳаваси бисёр дорум. Хуб, мегӯям. Шараф! Чӣ гап шуд дар он ҷо? Намедонам, ба фикрам ҳазрати Азроил ҷони ӯро гирифт. Бракани ҷони тура мегирифта бошад. Дам табиги мезанам. Ма баъд қатти гап мезанам, ҳайвон. Ҳоли бест. Бира, худо ҷон ту бигирад. Шараф! Э, бача, куҷо шудӣ? Шараф! Худоё, аз балоҳои охири замон аз дасти Канъон маро нигаҳбон бош. Шараф! Э, бача, Шараф! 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 Хез! Эй худои меҳрубон! Воҳ, бародарҷони ман меояде. Гап назан. Қасам мехӯрам ки одами бузург ҳастӣ. Боварӣ доштам ки ту маро дар ин ҷо намепартоӣ. Лақиданро бас кун. Кори кам дорам ки боз ту мушкилӣ дуруст мекунӣ. Келас, аз ман дида чӣ кори муҳимтар дорӣ аз барои худо? Бас кун сафсатаро. Замирро ёфтан лозим. Бародар, бовар кун, беҳтарин инсонӣ. Почоман букшо. Хоб кун, ё худоё. Шавкат, ҳозир вақти ҷакитанат нест. Рафтем, Канъон наомада. О, Шавкат, ҳозир туро пӯст мекунам ман. О, ин Шавкат нест магар? Оҳо, гурехта истодааст Шавкат! Мушбача гурехта истодааст! О, Шавкат? Акай Канъон? Ба куҷо мегурезӣ, ҳа? Камтар пас мемурӣ, писарам. Аз дасти аҷал гурехта намешавад, мушбача. Ҷаноби Канъон, лозим не. Домулло Зиё, шумо инҷо чӣ кор мекунед? Ё ин ки ин душмани маро наҷот медиҳӣ? Ҷаноби Канъон, нигоҳ кунед. Ин бор ӯро бубахшед. Ман ҷазои лозимаро ба ӯ медиҳам, парво накунед. Домулло, дар кодекси ҷиноии мо душмани номусатро бахшидан гуфтани модда нест. Истед, ҷаноби Канъон, то ҷое ки ман медонам шумо тавба карда будед. Тавбаатонро ба хотири ин каламош мешиканед. Арзанда аст магар? Домулло, ин зан шавандаамро буд. Хуни ин бешараф барои ман ҳалол аст. Шумо муқобил набароед, вагарна шумо ҳам зарар мебинед. Ҷаноби Канъон, истед. Эй бача, бесе чӣ кор кардесен? Раҳо кун силоҳро. Эй бача, будроен, будроен. Дарапош, дарапош. Гурехте. Рафтем. Чӣ? Домулло Зиё, о домулло Зиё, аз ин пас домулло помулло нестӣ. Ассалому алайкум, бародари азиз, ҳама касақ шумо канали Таҷик Филм HD. Шеъри начхел бинед, ин парои старти бозиро партем, нарх билет 150 рубл. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон ки қадар дастгирӣ кардесен. Билет ҳаста, бисёри даъватсавӣ нестен, ака билет аст, ака билет аст. Билет ҳаста, бародаро, ин номери WhatsApp, билет 150 рубл. Кадоми билет гирем, марҳамат. 108 дона приз, 4 та мошин, 30 та конверт 300 сума, 20 та 200 сума, 50 та 150 сума. Кадоми ҳама билети бисёр мехаред, як хашбек падаркая, бародари азиз. Хоҳиш мекунам, фақат дастгирӣ кунед. Иншоалло ки ҳамин моҳ бозиро мегзаронем. Аллоҳ нигаҳбонтон. Видео